Духтаро, чӣ ба ман тақдир надорум, ҳами каси коми ҳамин вақти мара бастагӣ боша. Ҳами я духтара гарени маъқулум буд, ҳамин рӯз хостгорӣ рафтем хонашон, вая зайнид када будиян, вай фотиҳа дабдай, представить кне. Чӣ ба ҳамин бахти мара кӣ бастагиай, каси мара ҷодугарӣ кадай, ман я арӯс намеёбам. Бачаҳои ман тақдир надорум. Мезаки шитирхирӣ омаду мегӯянд, ки мезакиш фоида дораву барои гудак гудак шиданда фоида дораву касали рагам хали чизода мегӯянд фоида дора. Хесм омадум, ина косам да дастам. Да тақдири ман ё на я 5 мил пес мезак када бидиям. Э, надори хотя бы як коса бирин бизанем. И бародар савол дода, ки ака, хизмат кардагӣ? Ман, бародарҷон, дар ҳаёт, дар ҳамин жизни ҳаётум ягон победа надорум, ҳама поражения. Асос бигирем, ман 8 сол мактаб хондагим, 8 сол фақат шата хӯрдагим, ай сабабе ки саводум зур буд, ба савод будам. Ягон баромадо мешид, очаи ман пешқадам буд, якум очаи маро мехезонданд, барое ки бачааш басавод буд. Ай рӯи басаводим задан, ай мактаби хумо сир кардан дига мактаб. Ужадам ҳами где-то уқа долго накашидам. Ужам дидан, ки сиғери басавод бегона омада, хеле хидиёи мо мондагии бегона ҷои ҳамаро мегира гуфта, ауҷам задан, сирм кардан. Бояд дури районда омадем, иқа гапи чап кардем, ки нашид. Ба як рӯз, аллоҳ шоҳида, дурӯғ намегӯм, обеди рӯзай, тобистон, гармай, қатия ҷурам шидагием остановкада, пул надорем. Ая магазинчи, худо дурӯғум накунад, 3 сум буд, 2 сум буд, қарз кардем то военкомат. Ин ҳами чуқайша омадагием, гуфтем, моро хизмат барен. Коригарои военкомат ай хирсандиро я чишидан, ки шерои нар кӣ бошанд. Тап тап дуровардан, суратпурат қадомона чен кардан, ҳамаро туғрӣ. Ман ба хизмата набудам, ҳамун хизмат ҳамаро нагирифтам. Ӯ ҷурам бирафт, 2 сол хизмат кард, ба хонашон омад. Маро гуфтам, бироли, ту ажрада нестӣ, кошке хизмат мекардам, ғариб намешидем. Баъди хизмат кор мекардам, аллоҳ шоҳида, намеомадам ами хитон десе вазъияти ами ғарибира. Баъд ҷурам омадам Москва, Краснодар, Якутия рафтам, қариб як сол дар Якутия истодагиам. Ба ма 18сола шидам, ба мара дар Россия прописка кардан, документ кардан. Барои мо ай хизмат нагирезен, ширина бирен, хизмат кунен, баъд ай хизмат кор кунен, милиса шавен. Ҳамин Россия ҳеҷ чия ина дигесин, чӣ гап хабара. Ҳамин кадом давлате боша, ғарибӣ, ғарибӣ. Худо нигаҳбон. То и буд историяи кали маъруф ё ин ки кури маъруф. Наворе ки кардагӣ, номтам намегӯм, удалить кун, биё, нехта шарманда кун, немора чӣ хели хайп. Ту 7 миллион, 8 миллион подписчик дорӣ, чӣ хели хайп? Хайпа ма қапум, ози меқапум ай ту хайпа. Миллион як видеота мемонӣ, 1 миллион, 2 миллион минимум просмотр меги. Чӣ хели хайп? Тоҷикӣ як охирон бор кай гап зада буд дар эфирот? Нав гап задӣ, о видеое монди, ки дасту панҷат шикана. Чӣ хели шикана? Азобе ки вай гудак кашид, тиам каш. Чӣ хели азоб? Гудак мурд, кишт мурдака. Каналошона вай чӣ хели канал? Ту номи ҳаму гудака медонӣ? Э, замин кафа ту дрои хазбик, хазбикай дуро. Видеоша тамошо, хотя бы ҳамия копия мекардӣ. Изо кашидумай пишти ту. Аккаунтота блок кардан, ҳама корра партофтӣ, омадӣ Тоҷикистон. Блогерои тоҷик поддержкат кардан, мардуми тоҷик поддержка кардакта. Ҳозир боша чанд кас менависа, ки вай аккаунтош дар дасташ нест, инош дар дасташ нест. Вай накун, тамом. Чем хе видео кардана лучше накун. Шахсан ман это давно отписаться кардагим, ҳатто блокта мекунам. Тоҷикоям мегум, ки ай хеле будан, айвая тамошош накунем. Ҳиндуӣ гап мезанам, ҳамиам хотя бы ба забони ҳиндуӣ мегуфтӣ, шояд ягон ҳинду медид, дар новостиёш менавист, фоидааш мерасид. Ай навор кардан ягон фоида нест, ба худо. Панҷакентиё марданд. Ёд гир кам-кам ай ҳаваё. Саломат бошед. Нам долбоёбое ҳастем, ку ай пишти шон несин, маро ҳақорат кардесин, ай семья лезить кардесин. Шумо пидро пидрен, пидр мемонед. Ма шони инсира нигоҳ кунед. Агар ҳамин шони инси худаш мардак боша ку, ӯ ҳоҷӣ буд, ӯ ҳоҷӣ буд, набояд барои мурдаре бихонад. Ҳоҷӣ буд, камтар ай худо битарса шони инсӣ. Я мошид ки ман на мегум оча Фаруха бихаб, на ягон каса видео мекунам. Алҳамдулилло, як моҳ зиёдтарак шид, ки ман дамакаем. На ки ин ҳами ютубу тикток медурам, бо ҳами видеои пешинаи мара ответ да фалонӣ да сайтотон мондесен. На мемонем, ки одам шам. Охи ҳамин раст ки гуфтен, накам хали видеото, ман гапи шуморо гӯш кардам, накардам, ҳама видеои пешинама удалить кардам. Барои чӣ дар курам хал мекунем, бародаро? Нашод сар мегӯен, мара дига кал нагӯен, кур бигӯен. Худо нигаҳбонтон. Накунем, ки инам хали худам ба зур хума хабидагием.